Ассалому алайкум бародаро, шумо қарор доред дар канали Карсиҷе. Имрӯз мо бародаро ба як хулоса омадем ки ҳар рӯзи панҷшанбе як видео кунем, мақсад барое ки шумо мисол ҳар рӯз мо сёмка мекунем мошинои нав мепартем дар канал, шумо мисол комментариҳои худтонро менависен. Мақсад ҳар як комментариҳои мо видеоро ҷавоб дода наметавонем. Ба як хулосаи мо омадем ки мисол ҳар як рӯзи панҷшанбе ҳамхеле як видео кунем ки мақсад чӣ комментарие ки шумо нависаген мисол мо ҳамаиро бихонем ва бифаҳмем ки мардуми мо чӣ мехоҳад, чӣ хели мошин мехоҳада мақсад. Ва имрӯз ҳамин видео карочи шидестай мо ҳар панҷшанбе дигар ҳамхеле видео мекунем, дигар комментариҳое ки нависаген ҳамаи комментариҳоро мехонем. Так ҳазор раҳмати калон ки барои одамое ки мисол канали моро дастгирӣ кардестанд, мисол барои мошинбозори Душанбе, мисол мошинбозори Тоҷикистон, ин хеле хуба, раҳмати калон. Одамое ки мисол мненияи худшонро менависанд дар комментариҳо, мақсад моро айрӯи ваё дида мисол мерем сёмка мекунем, мисол ин хубай. Хоб бародаро мисол мерем ай комментариҳо сар мекунем ки мисол ай рӯзи чӣ бигӯм, ай рӯзи мисол ҷумъа, ҳар рӯзи панҷшанбе видео мешавад, ай рӯзи ҷумъа то рӯзи чоршанбера мо комментариҳоро мехонем, мисол ҳар як видеода чӣ комментарие нависаген мо пастаратса мекунем ки бирем сёмка кунем. Мисол чӣ савол доред, нашод мошин чӣ дар ҷои чӣ ҳастай, мисол бинависед дар комментария, мо ҳатман мерем сёмка мекунем, мисол ҳатман хеле чизе боша мегем да мақсад дар ҳамаи абрашини видео дар комментариҳо. Ва ҳозир мерем ай видеоро сар мекунем, чӣ комментарие нависаген як бо як мехонем. Так Иззатулло теҷе нависаген бародаро ки 129 лайк акатона баличкои Мерседес ҳаст ягон кас, мақсад ки лайк монед дар комментарияш. Ва мерем ба дигариш Chevrolet Cruze ай 2010 боло боша, сафед бигив радной. Шодӣ Ҳасанов бародар раҳмати калон ки комментария нависен, мисол моро пастаратса мекунем ки мисол бигирем сафед. Ва гуфта намонед бародаро ки мисол мошинбозори Душанбера мо сёмка мекунем, чӣ бигӯм, мошино бисёре дар Тоҷикистон ҳаст, мисол тай навес ҳаст, мисол берун. Ва яхе мошино ҳастанд ки бародаро намемонанд сёмка кунем да, мисол Круз медорад, мумкин ки 50 та 20 та мисол як хелеш мумкин намемонад сёмка кунем, мо чӣ хелеша меоем мақсад сёмка мекунем ки шумо тамошо кунед. Обязательно сёмка мекунем бародар, подписаться ки дар канали мо тамошо карданги иншоалло мешавад видео. Баҳодур Назарзода нависа ки ака ба хотири подписчикҳо Зафира 98-99 сол парто родной. Баҳодур гап нест, ака Зафирарам иншоалло пасаратса мекунем фрейм, мисол баъд бинависен бародар Зафира нависен 98-99 сол, мисол мненияти чӣ хеле 98-99 сол механик ёки автомат ёки объем 1.6 простой, мисол светш чӣ хеле ҳамаи чиз, мисол конкретно агар видеоро гирифтанӣ бошен, мисол тамошо карданӣ бошен, мисол мошина гирифтанӣ бошен, точнее шумо бинависен ки мо мисол ҳамун чиза бикунем ки шумо тамошо мекунед, ҳамун мошинтона биёед мақсад мешавад. Ин мошини гуфтагитонам сёмка мекунем. Шараф Раҷабов нависаге ки Lexus CS биги ягонта брат, Lexus CS, Lexus RX карочи гирифтагием бародаро ҳастай дар видео. Мисол як чизи дигар гуфта намонам ки бародаро вақте Lexus мисол ягон мошине ки мисол дар канали ман намеоянд, мақсад мо 3-4 канал дорем, бидроен дар канали Леон Блог подписаться кунед, ҳамчун бародарам мисол мошинои хела мисол хуб дора, бидроен дар канали Авто Душанбе подписаться кунед. Мисол вақте дар канали ман чизеро намеояд, бидроен дар канали бародаро тамошо кунед. Ба мерем ба дигари комментария. Мирмаҳмад Ёров нависаге ки бародар илтимос Toyota RAV4 аз 2000 сол болоро мепартофтӣ, бачаҳо хоҳиш доранд. Toyota RAV бачаҳо иншоалло Toyota RAV мекунем сёмка. Toyota RAV бародаро фақат тай навес дай,
иншолло пасарас ҳама мекунем таё тараф партоем баъд объёмшам нависем мисол чихелия свет пвет ҳамаша бинависед мисол хела хуб мешада мисол бо менависем оли мо таё тараф гуфтагитонам мегирем сёмка мекунем баъд дафъи дигар бо менависем ки раф автоматика ёки механик ёки чӣ бошад чӣ мегӯянд светши хеле бошад барои ҳамин ҳамаша ҳар намуд бинависем ки як намуд ки штоби мо бифаҳмем да чира сёмка кунем чира сёмка накунем. Так меравем далши бегиҷон маҳмудов нависад ки мерседес сечка ба мерседес сечка ба сечка значит сечка нашуд сечка гуфтамонем ки бисёри видеои мо бародаро сечка ози рафтесай мисол ози фақат сечка сёмка кардесем сечка опел астраҷи опел хачбек сечка элеганс классик солош то 2000 ака 99-ми охири 2000 атак сёмка кардесем мисол ҳар свете кадом мисол сечка мега сёмка кунем сечкара бигем бародаро мисол светш хеле боша як это барои ки и важния да мисол агар сечкагир бошӣ свеча мисол агар гуфтанӣ бошӣ свечам бинавис як димишки объём бинавис объёмш чанд бошад 1.8 охи ёки 2 чанд ба автомат механик газ бензин ҳамаша нависан дар кора ки мисол мо биёем штоби конкретна бародар туда чӣ бигем видеора бимонем ки ту тамошо кунӣ лайка биҷехи бародар раҳмати калон далши меем лайка бигим брат раҳмати калон орвол раҳмати калон бародар. Так далши мерем ҳеака аму опели дути объёмнира камера карда парто опел дути ранги гуфтем бародаро опел дутиам мисол яхе бародаро дути менависанд мо намедонем ки дути чӣ хели сёмка кунем да мақсад мисол дути ҳастай 1.6 простой 1.16 мисол автомат механик светш чӣ хели ранги мерседес не только мерседес любой мошин вори шумо бинависем ки бародар ами опел дутира сёмка мекунем мисол хоҳиш илтимос ки мисол ягон дути ки 1.16 сёмка автомат климат контрол ёки газ бензин бошад светши нам хеле бошад сиёҳ бошад сафед бошад ки мисол мо сёмка кунем ҳамин чиза бародаро яка аму нархҳои опел сиданам нагуфтӣ нархҳои опел сидан акама видео мондагиам иҷада видео ҳастанд ки мисол ки нархош навистагиай ма ягон хел дигар видео карда наметавонам ки мисол асоби набугум ки нахе барои шумо ҳамаин чизра мекунем мисол ма нархошуно ай соҳибаш мепурсам мисол ма ай фикри худам мисол ма чӣ намемонам да нарх бимонам мисол шуморо бигум чизе ма ай соҳибшон мепурсам мисол худтон медонем ки номероша мисол номерои телефонша суми мошина мепурсем ки чанд сумай мисол ки шумо бифаҳмем ки мо мақсад ягон чизе намекунем мисол ранги гуфтамонем ки посредник масредник нестем чиста ҳамин фақат нарх навош ҳамаша ай соҳиби худшон мефаҳмем. Так мерем бародаро ба дигар видео ҳозир як видеои дигар мемонем комментариҳои канала мехонем ҳамин каналу комментариҳои дигар видео мехонем. Так рафтем салим боев нависагия ки ака хато карди ин мошин соли 2009 нестай 2020 нав ай заводи душанбе бромадагӣ 2009 нестай 2020 иҷа бародаро карочи я опел астраҷира сёмка кардаги иҷа нависагия ки мақсад опел астраҷи 2009 нестай ака мегӯянд нав душанбе бироварда неки чихе бугум 2009 ака завод дар тоҷикистон нестай ака муша хай 2009 мегӯям бародаро 2009 мегӯянд мисол ҳастай дар душанбе ки мефурӯшанд 2009 як шаши простой ҳаста як 4 цеп як 616 як шаши обычный простой так что ҳастаям хеле чизо бародар. Зариф Акрамов ҳоли тоҷикон мекунанд 2020 2010 муша ак намедонам бародар я мекунанд намекунанд. Азиков
а бача ин мошин арзон шида меган и астраҷиҳои пусидагишуна олиан 50-40 та меган. бародар азик мисол нигоҳ кунед бародаро, одамое ки мегӯянд ки чӣ бигӯм, одамое ки мегӯянд ки бародар мошинои 20,000 15,000 сиёмка накунед. мақсад шумо ин мошиноро сиёмка мекунед, мошинои муср мо дар кор нестай, мо до мошинои қимат дар кора мо ухе карочи оз ин ҳамон мошиное ки мисол ба бародарое ки мисол мехоҳанд ки 50-60 мисол ранги вагон боша, мисол состояниш свежи боша, намегем пачка мисол ҳаст вагон мегӯянд мақсад мисол сиёмка кардем партофтем одамои ҳамон мегуфтагӣ да а мисол туда бародар мефура ки мошине ки мисол 23,000 мисол не вопрос будро дигар роликоро тамошо кун меоида мақсад ҳамон видеои гуфтагита ҳам мошини арзон 20-30 раҳмати калон барои комментарият гуфта намунем. далши мерем. Игнат Ибрагимов нависае ки 50,000 бу савдо меша, ки мега дар инар, ки мегира ира дар инар нашудами опел мега бародар вақте чизи маъқул меша мумкин бигири, наметавонам ки вақте мумкин маъқул наша хай сумут кам боша мумкин нагири. мисол у одамам 50,000 мега ки маҷбур намекунам одаморо якмош ки ма биги должени ту биги хайр нархам яй и ҷои чӣ неста бародар. Мустафо ассалому алайкум. Алайкум ассалом. Муҳаммад Юсупов салом брат, ҳамин караванои простоя ба навор гирифтӣ беҳад аҷоиб мешид. иншолло бародар караванам хела мо сиёмка мекунем. караванои ҳастанд ки мисол свежиё ҳаста, караванои чи простоё ҳаста, астраҷи караван мисол бигем бародаро, мисол каравани простой сиёмка кунем, каравани астраҷи караван сиёмка кунем, мисол кондитсионердор солиш чанд ҳамаша бинависе иншолло мекунем сиёмка бародаро иншолло. ҷавонон теҷике ҳами Германия медонад ки дар Тоҷикистон астраҷи 2009 ҳастай. Агар надона ҳамин видеора немисӣ перевод кун, омада ҳамаш ай Тоҷикистон мехаранд. гап нест бародар, приколиш кам прикол мекунад не ки ба фикри ма медонанд ай гуфта намуде ки аболога ки хай 2009 буда яка ман ашод и ягон чи гуфта наметонам. ин мисол ҳамон бародарое ки мошин 2009 доранд мақсад значи 2009 буда ман намедонам, нашудиш намедонам бародаро. Фахриддини Муминҷон охирон випуски астраҷи 2000 сол ҳуҷҷат кардагианша 2009 гавзаниш баракат намеояд инсоф дорӣ барака дорӣ. короче саволиро нафаҳмидам мақсад 2009 сумша ё ки дига химчи нафаҳмидам. мерем далше. Аида нависагае ки Таҷикистон Аида ай Россия биёрен мошинои арзонтар мералта. хоб бародар чи Таҷикистон нависагае дигоҳ ки бародар и гап там рост. ай Россия мошин меёрӣ ҳо мақсад мошин меёрӣ ҳисоб ки суми растамошкаш якмуш суми растамошкаша ҳисоб ки бо и қадар овардани мошин чӣ бигӯм ҳози ҳам баъд карантин COVID-19 баъд раҳо маҳкамай мумкин биёран наёран намедонам аки чӣ хеле меёран намеёрен не ки ҳар кас ненехча допустим раз туда мефура марҳамат бура ай Тоҷикистон меёран ай Германия ай Португалия меёран это гуфти гапо худат ришад мекунӣ хай ненехча нависагай ба ҳар ҳол созай. Мустафои Баҳодур ҳами астраҷи 2000 намеарза.
намедонам бародар нашуди чи ответит битем 2000 ба фикрам ҳамаш як намуд мошинаи хай просто солош чӣ бигӯм солош мисол 98 2000 ҳамаш як чиза мисол свежитара ба гуфтима ёки солш навоями хелда мақсад. Так мерим ба дигар Сангов. Ма хуед кардам то ҳозир 2009 надидам астраҷӣ ҳами арёл медона солша калон мекунам но то и дараҷаша не ҳолям нашудам опели астраҷӣ рафтесем ки як видео гуфтанамуне ма мондагим ки мақсад опел сёмка кардагим опел 2009 ва ҳамаи одамон нависисанд ки 2009 тоҷикистон нест гуфтем ку ина боя бародар дигар мондагиянд ки 2009 бо буровардагиянд хай гуфтем ку 2009 мисол шидай каробчанд тоҷикистонда. Так мезгарем ба дигар видео бародаро ки ҳама барои ами опели 2009 разбора лучи барои 2009 ягон мошин дигар ина дути сёмка кардагим дигарош хай далши ҳар намуд мошина. Так мезгарем якум комментария нависанд ки ассалому алайкум бародари азизу гироми қадр, мошини Kia сафед нишон диҳед бисёртар. Ва алайкум ассалом бародар Исмоилов. Мошини Kia сафед бародар хид монда 8 сайл чӣ бигӯм тай навес да 8 сайл мақсад автомат механик светш хай сафед гуфтесена баъд объёмша бигӯед бародаро баъд мисол ози киё ҳаста бисёрош наклейкаи такси задагия мақсад тоҷикистонда ози барои такси гирифтесиам бисёр одам буда Kia Optima Solaris хундай ва ина Kia Rio-ram ҳам хела нашуд бинависе бародаро ки шумо нависен ки Kia сафед нишон диҳед бисёртар. Kia чанд намуд Kia бародар ма чанд намуд Kia сёмка кунам бинавис Kia Rio Kia Optima ёки дигар намуд мисол бинавис ки объёмшам чандай ма сёмка кунем ҳамун дархости гуфтагита мисол бирем сёмка кунем. Равнайс калом бародар барои комментария нависагитон. Янги влог. Салом алайкум админ. Мошини BMW 520 ба навор бигиред. Ва алайкум ассалом бародар мошини BMW. Гап нест ака BMW-ро сёмка мекунем. Гуфта намудем ки мисол дар канали мо не толка дар канали мо ма аҳамият додагим ки ам BMW-ро мисол мефирем кам тамошо мекунанда мақсадам BMW-ро намедонам барои чӣ мисол хит монда BMW мож нитвай мож намедонам барои чӣ гуфта наметавонам мақсад дар ҳами комментария асосан ҷавоб дода наметавонам деки иншоалло сёмка мекунем BMW ака иншоалло раст хоҳиш кардем гап нест сёмка мекунем ба бинависем ки BMW цвет чӣ как гуфта намудем автоматика механик объём чанд ҳамаша нависем бародаро. Так далши мерем Додихудо Султонов. Салом бародар бутони агар Corolla ягон Дубайша бигӣ. Ва алайкум ассалом бародар Султонов. Corolla иншоалло мегирем ака Corolla чандар курай нависен ҳатман иншоалло Corolla мо ҳар ҳафта мегирем сёмка мекунем Corolla Sky дубайский мисол американка ёки ягон намуд хай дубайский гуфтагия иншоалло сёмка мекунем ака объёмшам бинависен обязательно мешавад. Мерем бародаро далши Расулов Шарифбек. Салом бародар Мерседеси Зайчику Зафирара ба навор бигӣ илтимос. Ва алайкум ассалом бародар иншоалло Зайчикам ба навор мегирем бародар боши Зайчика Зафирара иншоалло сёмка мекунем зафирои ки мисол мегӯем сёмка кунем ку мисол нависен зафира чӣ хеле мисол ҳар як комментария ҳами шуморо хондесен аҳамият додесен мисол нависен ки зафирара сёмка кунем намегӯем зафира чӣ хеле объёмни ёки чӣ хеле простой намегӯем хеле прост ҳами нависен зафира охир солошам разина мисол
чанд намудай мисол зайчик, хай зайчик солушу автомат, хай понятно нашел зайчик. Мешава ка обязательно. Шер Раджабов, салом алейкум, хуби мошинои сечка биги бисёр ака. Ва алейкум ассалом ака, сечка иншолло сечка мо ганда бисёр гирифтесем бародаро. Дидестем ки мисол сечкара бисёр одаму тамошо кардестан, ҳам сечкарам чӣ бугум яке нархош хес ба гуфтима иншолло бисёртар мегирем ака. Раст мисол бисёр тамошо кардестам, значи бисёртар мегирем ака. шумо фақат нависен сечка чӣ хели мо иншолло пастаратса мекунем бародаро. Так Муқим Давлатов, салом алейкум бародар, илтимос як тамосҳои пикап видео кун, парто беҳад дарунша видео кун, беҳад дар кора. Ва алейкум ассалом Муқим Давлатов, мусои пикап бародаро чӣ бигем мошинбозори Душанбе мо сёмка мекунем. Мошинбозори Душанбе ҳастаю камай мақсад мумкин ки намемонанд сёмка кунем. Мисол ҳастай мисол якеш намемонанд сёмка кунем. Мисол агар сёмка карда тонистем, мисол бирем агар ҳафта иншолло ҳафтае меомад агар бирем сёмка кунем, агар ёфтем мондан албатта сёмка мекунем, мепартем бародар. Именно барои ту. Так мерем дальше. Саидов, салом, мошинои Lexus 570 2019 сафед Camry 570 2019 сол сафед Camry 6 2019 сафед, ҳатман сафед боша ака. Ҳамёра видео кунен, раҳмати калон. Ва алейкум ассалом ака Саидов, иншолло Lexus 570 мерем сёмка мекунем. ҳам дорем дар ми каналам фидагия ҳастем, букоин меёвем. Мисол мерем сёмка мекунем сафедҳо майл фаҳмиду нашод краска сафед светиш нашод объёмшам нависем бародаро 2019 нависагии хеле хуб кардем, объёмшам нависем. Camry 6 бародаро, Camry 6рам ҳастай, Camry 6 бисёрай сафед сиёҳ чанд намудчаю мақсад ишам объёмшам нависем. баъд чӣ бигем ака яхеша мисол сёмка намемонанд ака, мисол морам пастаратса мекунем сёмка кунем, яхеш намемонанд сёмка. Раз шумо хеле менависем ки мисол комментария менависем, мо асобина ҳами видеора кардестем ки мисол ҳами ози барномаи киштаги мисол кардестем барои шумо ки асобина ҳама бародарое ки мисол дар мошинбозор мешинанд бибинанд ки ин қадар бародаро хоҳиш кардестанд ки мисол ина ин қадар бародаро гуфтестанд ки инаи мошина сёмка ки инаи мошина сёмка, мисол ҳамурам хай бифаҳманд ки иҷозатиянд ки мо бирем сёмка кунем да бародаро. Шумо ҳатман моро дастгирӣ кунен, ҳатман лайк монен, далшиш айваю завистай. Так мерем. Ба ҳам як чиз дига гуфта намонем ки мо ҳар ҳафта сёмка мекунем бародаро. Ма ҳар ҳафта сёмка мекунем, дар канал мепартом видео ҳашта мисол то рӯзи шанбе ба шанбе мепарам, шанбе ба шанбе меояда, мисол ҳар як видео места. Баъд як чизи дига вақте мо номерои телефони одаморо мемонем, мисол мошинора бисёри жалват мекунад ки мегӯяд ки мара саатҳои 2 шав 3 шав занг мезананд. Бародаро хутун тоҷике нохи хутун медонед ки мисол 2 соат периоди мо дар Тоҷикистон, шумо вақте занг мезанед бифаҳмед ки амуро мисол як кор дора шавида занг мезанед саатҳои 11-12, баъд дар фидия мерем, моро мегӯянд ки сёмка накун, моро ихелӣ кардан, мисол ина ихелӣ коро мешавад дар мошинбозор. Барои ҳамин то ҳамин саатҳои 7-8 зангшон занем, хай кадои маҷбурӣ зангиш бизанонӣ ки не то саатҳои 12-11 шав хай зангиш бизанем, хеле чини. Баъд беҳуда занг назанем бародаро ки ай пишти шуморо мешавад ки мисол мо мерем намемонанд сёмка кунида, беҳуда ҳар як чида занг назанем. Раст маъқулай мошинхари интересам дори, пожалуйста занг бизан. Так комментариёро ҷавоб медиҳем, далши мерем. Ака Nexi як чанд 2011 Nexi як чанд 2011 12 сол 12 сол сёмка кунем. Nexi як 2011 Nexi як 2011
мешавад ки некси ди сёмкат кунем бародар. Иншолло сёмка мекунем некси як 10,000 чанди гуфтагӣ сёмка мекунем. Фуратуна некси дирам сёмка мекунем. Фақат нависем. Так, Муродов Иманов бечка су 2000 сол жӯи шидиш чанқа боша? Бечка бародаро 2000 сол ҷои шидиш мисол точно ҳозир намедонам, мумкин ма каналом ма сёмка кардагӣ бошам, мумкин чанд қа пеш намедонам точнаша. Мисол гуфтем ку чӣ мошине ки мада намеои нақша, мисоли нависесен ки мекои нақша бифаҳмед намеёвен, бидуроин бародаро дар канали Леон Блог подписатсия кунед, зангулачара пахш кунед. Бидуроин ҳар як видеош фирдагиай бечка мефурад, E-класс мефурад, Мерседес мефурад, чизе мефурад, BMW мефурад. Мисол ай канали вай тамошо ку. Раз канали мада наёфтӣ, канали вайда тамошо ку. Раз канали вайда наёфтӣ, бидуро автодушанбеда тамошо ку бародар. Инам хеле хай бидуро мумкин ки дар канали вай биёи нарша. Агар наёфтӣ, хай мурам иншолло аз таратсам мекунем, аз сёмка кунем як бор нашудам бечка. Мисол раз хеле агар одамо хоҳиш кардаста бошанд. Бахтовар 08 брат ягом Астраҷи Қачибек солуш 99 сёмка кун илтимос. Бародар аввалаш ассалому алайкум. Ма ҳами аҳамият додагим ҳами канали ма даку бисёр Астраҷи, ҳами канали ма Карстеҷи бисёр Астраҷи сёмка кардагем, бисёр сечка сёмка мекунем, бисёр Opel Duty 1616 ҳами главни фонода истодагиай значкода мисол Астраҷи бисёр сёмка мекунем. Инами видео худаш Астраҷи бош монависагем ки 99 сёмка кун мешава иншолло 10 борам бинавис 11 бор бо мекунем сёмкаш мекунем гап нест раҳмати калом. Я бародари нависае ки Муҳиддин Мерседес Спринтер пассажирни навор биги илтимос брат 1000 та лайк айхтай раҳмат. Гап нест бародар, нашуд комментария нависагид, нашуд лайк мондагитон, чунки медонем ки ҳар як лайки шумо барои канали моро хезондан хеле хубай. Пассаратса кардестем ки мисол наворои соз бигирем ки мақсад шумо дар маҳқул шава, шуморо дастгирӣ кунен. Ранги не толка чӣ бигӯм, ранги мисол мошинбозори Узбекистон, мисол мошинбозори ягон давлатҳои дига, мисол Россия, Свис, мисол шуморо дастгирӣ кунен. Мисол шумо ҳичи намера, раз тамошо мекунен, як подписатсия бикунен, лайк монен, комментария бинависед чӣ хоҳиш дорем, мо мерем сёмка мекунем мо барои шумо. Мисол мо намегем зимистонда намерем сёмка намекунем, лой меша тамомон. Не, бародар, любой момент мо мерем сёмка мекунем. Шуморо не ки ҳатман моро дастгирӣ кунен, ҳатман раҳмати калом ки барои одамое ки дастгирӣ мекунанд. Иншолло бародар, нашод спринтер ҳаст, спринтер ҳаст. Мо пеш спринтер мефуридем бародаро. Спринтер ранги ки чота ҳар одам тамошо накарда, барое ки спринтер сёмка кардем, дар таш фақат Астраҷи, Opel, Мерседес нависанд. Гуфтем чота неинтересне одамода, мақсад одамое ки Россия тамошо мекунанд ё ки Тоҷикистонда мумкин интересне боша, хелошда мисол кадомеш линияда мебурад сар меча ё ки ана шуд. Хай шумо спринтер гуфтеста бошен, иншолло гап неста ка спринтер сёмка мекунем, пастаратсия мекунем ки сёмка кунем. Баъд як чиз дига, спринтер ака CD сёмка кунем ё ки спринтерҳои дига хел сёмка кунем. Ну чӣ хел бигӯм, дига намудаш хели спринтер сёмка кунем. Спринтерам чанд намуд меша, CD майда, CD калон. Ина хеша фаҳмидан дар кор. Амира бинависем, иншолло пастаратсия мекунем сёмка кунем. Дилфин дар кора, мақсад ина ё ҳамаша дар корада. Ҷума Султоналиев салом алайкум ака, илтимос Chevrolet Cruze ба навор бигӣ. Ва алайкум ассалом ака. Cruze сёмка кардагим бародаро, не ки чанд видео пешай пастаратсия мекунем ки Cruze сёмка кунем. Иншолло мешава Cruze мешава, не ки солша нависен ҳатман ва баъд чишам нависен
объемш чанд боша, газ, бензин, кадоме ки газ неинтересная бинависа, бензин холӣ, бензинам сумка мекунем, объемш обязательно нависад, свеча нависед. Мерс, салом алейкум, ака илтимос Chevrolet Cruze ба навор бигир. Инешам Chevrolet Cruze нависад. Ва алейкум ассалом. Иншалла Cruze сумка мекунем бародарам. Саломат боши бародар, зур камера мекунӣ, дар видеот гап нест. Раҳмати калон, хела миннатдорем нашуд бародарое ки хеле гапҳоро менависанд. На самом деле чӣ гуфти очень приятно услышать, как бы прочитать. Раҳмати калон бародар, мо саратса мекунем ки мисол шумо намхе роликҳоро тамошо кунед, бародаро мисол морам қати шумо гап зада бутонем да инҷа шиштем, мисол ответ битем шуморо бигем ки ҳо канали ма нависаги мара ответ додан, значит ҳафтаи дига мисол видео мешава. Мо абишад намекунем ки иҷа 700-800 комментарияро мо чӣ кунем, не ки патихончику оста мисол ҳама чиза мо сёмка мекунем. Иншолло мо меорем, мо чӣ мекунем, айро комментария кофта сёмка мекунем бародаро. Так мерем далше. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Бародар, Toyota Corolla 3 американка ба навор гиред. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракату. Иншолло бародар, Corolla 3 американкара ба навор мегирем. Ҳамин ҳафтае меомад, иншолло мегирем. Ва баъд объемша нависен, илтимос солшам нависен, иншолло сумка мекунем. Так, биё бародаро, ба дига видео мезгарем. Ина видеои охироне ки мисол дина парт уфта будем, комментариёро дина хелаш омад ҷавоб додагим, бо мисол да чи да ҳамин комментария да телефон ҷавоб додагим. Мисол як бор дига бо да видео, мисол и видеоро мо кадестем ки мисол бифаҳмам ки мо комментариёро на самом деле ҷавоб метем ки штоби не вай просто менависам, мо мехонем, лайка мемонем дар комментарияш ки баъд биган ки лайка мо сёмка намекунад, бо ҳар ҳафта гуфтангира. Мо ҳамин корро кардастем ки мисол ҳар рӯзи панҷшанбе бишинем, намхе бародаро комментария шуморо бихонем, нависагиотонро бигем ки мақсад намхе нависӣ, иншолло ки ҳафтаи дига бирем сёмка кунем да. Так, берем ин видеои дина партуфтагӣ монда. Умар нависаги. Салом алейкум бародар, ба навор гиред Opel Astra G Caravan 2003 то 2004. Гап нест ака, Opel Astra G Caravan ба навор мегирем, ҳамин ҳафтае меомад, мепартоем. Рустам Камолов Astra G Хачибек 3 моҳи дига ждат мекунем, танировкаш тамом меша, баъд арзонтар мегирем ша. Рустам бародар, акн ашо танировкаша намедонам, мумкин ки ҳамхе боша, мумкин ки не ки ҳама мошино хистагия, ака чӣ монашо танировка, ҳа танировкарам рол бозӣ мекуна иҷа, мисол танировкарам бепул намекунам, сумшам мисол чанд сум, точнаша намедонам, мумкин бошад 4000 чанд ҳазора, не ки точнаша намедонам. Хай танировка када, мақсад суми танировкаша может ҳисоб кардастаем ки танировкаш буча бо арзонтар мекуна ё ки намедонам точно. Братҷон, мошинои Opel Astra G-ро навор бигир, радной боши. Гап нест ака, ҳамин видеои ма ҳамаш Astra G, иншолло боз саратса мекунем ки мисол бисёртар Astra G шавад. Салом брат, Astra G Caravan бисёртар ба навор биги, солш 99 2001 пешакӣ раҳмат. Гап нест ака, Astra G сёмка мекунем, ранги бародари савдод сёмкаш мекунем. Так, неҷа бародар дига нависа ки Astra G Sedan автомата бин. Гап нест ака, иншолло Astra G Sedan ба навор мегирем, автоматша мисол мегирем. Ҳамин ҳафтае меомад. Агар мисол натунем бародаро, мисол комментария ки ма хондесам яхеш мисол намешава ку, мисол чӣ накунем, нависем ки мисол да ёдум биё бо ҳафтаи дига мисол бо шуморо мисол ма ҷавоб дим да. Мисол и қадар одам ма наметавонам ку мисол бирам як ҳафтада мисол 500 комментария нама бинависем ки 500 комментария 500 мошин сёмка, ҳар мошин намемонад сёмка кунем, мисол шуморам бародаромро буфаҳмед. Раз намеёвед дар канали ма, бидрои канали Леон Блог гуфтам як бор дига ки масад авто душанбе инаи каналҳо бидроен, и каналҳо обязательно тамошо кунед. Каналҳоам каналҳои моа,
Будурои каналда тамошо кунед, каналда меёбед. мерем далши. Салом алейкум бародар, хундаи Солярис Kia Rio сёмка кун. Пешакӣ раҳмат. ранги ӯ видеода гуфта будем хундаи Солярис. Ака хундаи Солярис солаш чанд мақсад сёмка кунем. Як демаш ки Солярис ҳаста, Солярис ҳои наклейка кардагия 3333 ё ки чи мисол шумо бигем ки солаш чандай сёмка кунем ё ки Kia Rio солаш чанд, ҳамаша бигем мисол. Раҳмат бародаро. Салом алейкум. Як седанои вагона 20 солаш 2001 то 2004 боша. Обязательно вагона мебинем бародаро. Далши Астраев нависаги Астраев ҳам мебинем бародаро. Хачибек ҳам иншолло сёмка мекунем бародаро. Мисол бисёр сёмка кардагем Хачибек ҳам бинависем. Хачибекои вагон дар курай, Хачибекои обични простой дар курай. Ҳамаша бинависем кондитсионердор дар курай, бе кондитсионердор дар курай. Хай бародаро, ин ҳами хе мақсад бидуроед дар канали мо подписатсия кунем. Дар канали Леонблог автодушанбе обуна шавен. Обязательно ҳар рӯзи панҷшанбе навори мо мебурад, нашуд комментариҳо тамошо кунед. Агар бародаро ҳами видеои мо мисол 500 лайк боло шава, мисол ма мефаҳмам ки мақсад шумо дар ин навори мо маъқул шудагай, мо пастаратсия мекунем бародаро бисёртар кунем, вақтчам бисёртар кунем. Мисол ба ҳар як комментариҳо мо ба ҳар як комментариҳо ҷавоб дода натонистем. Мақсад видео хеле дрози бад меша. Мақсад шумо бинависед, мисол раз маъқул меша, мо бифаҳмам ки мисол лайк мекунем, подписатсия мекунем, дастгирӣ мекунем, мо дрозтарш мекунем бародаро. Ва гуфта намонем ки бародаро ҳатман подписатсия кунед, дастгирӣ кунед. раҳмати калон барои комментариҳо, барои подписатсия, дастгирӣ. Миннатдорум аз шумо. Дар паноҳи худо бошед. Хайр.